салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум бародарон, номи ман Парвез, шумо видео тамошо кардед на канали Тоқи ТВ. Хуш омадед. Кайсед? Сразу баланд гавза ки трава. Салом алейкум. Хеле накака. Салом алейкум мухлисои тамошобинои подписчикои канали Тоқи ТВ ва канали ва барномаи Нави Парвез. Хоб акаҷон, барномаи шинос намекунем, Шинос намекунем. Короче, як клипи нав омадагира мемонем, мебинем, фикромона гавон медем. мисол номи барнома Акайсайҷон, мисол масал клипи ленда тамошо мекардем, тамошо мекунем, клипи беҳтарин кадагар, рости гап надидам ша. Мисол Динав громада. Номи барнома клипи ленд аз назари мухлис ва репер ша, яъни ман менам как мухлис мегум да клип. Хитон ранги Репер. вай. Бывший репер. Не. Муҷаррад. Не, вай эксперти реп. Эксперти Хоб, реп. тайёр якажон. Азиз. Рост шагон клип адида яка. Полни не. Кан тараг алшер монтаж О кардам. трейлерша диди ку. Клипа гуфтестам. Клипша не. Ихташа дидам де. Мақсад ҳар кас гуфта ки Аинда гуфт серьёзный бада. не ту да барнома гуфта. Рай дур интизори таноит лаби барда майда майда қадам мемонит майда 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 баланд мекунит байда байда ки да байн мон сабаби аввалин дидур убиди дата нарезон ва дамета ек қарамонат бармегарда намисол ва дамета чараба местека вараки чашми хел нигуме нагум нашава манои зиндагӣ фикри мара накасоза мама фикри каседаки ай удур шуда говози мату ва мактуби мата дарди мара фами дарди дур бадан айта сахтарай дарди чантири туфан оли мешаванд рӯзҳое ки ба ҷои хун рӯи замин галҳои баҳорӣ шаванд ва мавата мутаассифона хондагия. Ами сценара ки кашдаги яка? Ман намедонам ба худо. Ман намедонам. Паш метанам. бачаи номаш Алишера. Алишер када будай, за кадром сёмка кардестай. Туда став клипам ҳамун кадагай. Не клип ака маълум инҷа задай логотип шаку. Мақсад Тимони гизалай. зиндагии ман имрӯз дар айду интизори лаби барда майда майда қадам мемонит майда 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 баланд мекунит байда байда ки да байн мон сабаби аввалин дидур интизори лаби барда майда майда қадам мемонит майда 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 баланд мекунит байда байда ки да байн мон сабаби аввалин дидур кида тими мактуба баратара якабота Ҷаша ки гуфта боша шумо. Да болои магазини автомат вай чиша нависондест. Ам хеле механи арианя. Ам кино шунда ам хела. Ай кино диде на? Яша ленгу. Ленд. Лайн худаш гуфт. Значит да кино. Акай далер ам ҷабо чикорчи муҳим ҳамун кадагай. Вай хотирасон мекунем ки ӯ ака дар ами вай қаҳрамони ами ҷанг гузаштаги дар ақа. Шухӣ мекунем. Рости гап акай Саид. Шухрадия. Ами вай кунем ин трека гӯш кадаги клипа не трека ва трек буромадаги нестаю хай Меҳроҷ Ленд бародарай чи трек бурора бормода пешниҳод мекунам ҳар рӯз хатимаи ҳамҷа рости гап ака ман тра намедонам ман гуфтам ки нашид реп набурор гуфтам да гуфтам мадам лично мадам мақул нашуд набурор неу ман менам гуфтам ки рости гап мада нафур дига трекоди хеле меқаб зур айда мақсад мақул меша сразу ҳами трека мақул нашуд гуфт ки Парвез ждат ки гуфт клипш хати чихе мақул меша фланги дари дила иқдоми нав аз сарпарасти мо дар ссилкаи комментария будаги дуро регистратсия ки регистратсияда скриншот карда дар ин номро рӯи ки мо дар 20 сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир
Պետքի բասա դույթ իրոն պարիտ բրա Դերամ խոբըտ նավուրդա տոդա խոնայ տորիկը Ինտի զորիկ այբար մեգարդա ավսարի Տատորիկ կլճայ գազի դայ Մակաշոլդա տորի դարդա Յարդով է մեգիրի շոբիդի դատ ուրա բրա Դերամ խոբըտ նավուրդա տոդա խոնայ տորիկը Ինտի զորիկ այբար մեգարդա ավսարի Տատորիկ կլճայ գազի դայ Մակաշոլդա տորի դարդա Յարդով է մեգիրի շոբիդի դատ ուրա մենատա Այ պեշի ճաշ մի մարամ դուրնա մերա աշկի Tăki mere xanda Çaykanimo merima hopkanit namo Besta manima Medonu mushkelaytë dalek sabër kënka medika Mo bojat baso il barem orzomona kishtisha Eti jot kënagan karamon baga më kështisha Mega nea jot nomad me shavaneki Mega nashki mar bojat narezaneki Ashke marek vaqti khondam e maktuba Ajaybi ya karamone joni khadaj dast u dast Inti zori labi barda Majda qadam e monita majda Majda balam me kanita bayda Bayda kita bayn ton sababi avalindi dorba نمیدونستم بخدا کی بچه میمره Inti zori labi barda Majda qadam e monita majda Majda balam me kanita bayda Bayda kita bayn ton sababi avalindi dorba بله فردا دیوانه یادم короче общем короче دیوانه بعد من نمیدونم لیباسورای یک جای افتیان معلومه که تئاتر دکردگم بدیم رسیم کدا نه من نبودم استیگر مثلا که نشد همین کلیپ چی مینوزورا چی پلوزورا طرفی با فکر عقیده مقصد якума плюсоша мегум да милаче то ҳозира одамо старатса мекардан да клип духтари хушрӯ бигирам фамилия ҷои хушрӯра нишон диҳанд уже як мак намегум ки духта да клип безебаю но мақсад то што старатса накардаган ки хушрӯ шава то румолбандии ҳаму давру замон я даста кард мақсад да пишти сараш румол ҳам хе мебанда хати я даста банди хе мебанда мега румол ҳам хе мебанда баъд нашуд автоматое ки ҳастай рости гап ҳаму вай калашника я яташ ҳаму камтар аквайма как минус метонум мисол карда барои ки даврада вали калашник набуд советский союз армияи советӣ фақат милтиқои хали доштам не намо вая сохт кардан ку ба сохт кардан он куллакора ҳамеро ба сохт кардан ки победа шуда пишти ҳамо куллакора калашники халира як будагам хали на ростка мам ядам дадам охири ҷанг ҳамо соз шидан ки ҷананга задан ҳаму калашника соз кардан иша намедонистум мақсад то 41-45 чи кино дам 45 дам ҳаму ба найза гирифтагиам орсо хуб нашуд клип чӣ гуфтанем миллион эмоция зур ништяк хай кори алишера вай карда намешава иҷада минус кардан чӣ меган атметик накарда намешава барое ки хай вақте ки одам вақте чизеро кадестай дӯст будора ҳамун чизи кадестагиша ҳам хали мешавада бихоҳа вақти кардан а вақте ки мисол ту клип мегира за кас мекунӣ меги хели хали ки ҳо вай мекунаву уже баъд иҷада маълуме ки айленда ба филм бисёртар алишер мехостам клипа бикунам мисол алишер мисол халиада як кора кунумега мехоҳад кам кора зур куна хай камтар дар жестои ленд вай ҳастай мешидам урам как-то доработать кардам но в общем бигирем клип слишком зур актёрро зур интихоб кардем кардем актёррои театра ка ёша медонам ай театра хай сомон шиносай ана ин бача камтар ҳамун роли вақте ки и мардестай камтар ранги то хеле хом рол боз кардага ай то ҷое ки ман медонам ки ам фаҳмидам ки ами алишерам вай кард ки ҳамин камтар роли да безе боз карда в общем мақсад чӣ гуфтанем шарт набуда хонаҳои фасон да клип кардан вай просто агар идея ки тоғриб вай палагат куна даже да театр карданам клип западло набуда чи реперда чи хип-хопер мақсад чӣ гуфтанем умуман клип зури баъд ҳамаш ништяк ба тамошобино ман ака медонам ки инми клип миллион намегирад ҳамин клип нохушрӯ қабулш мекунад каталог равад 100,000 100 300,000 мегиранд не ке чӣ гуфтани мардуме ки мисол
инеми ҳозир шумо тамошобинен мисол ай шумо ҳами тамошобино вобаста мекунад ки мисол ки чӣ хеле продвижение мекунад ба қадри якумаш ба қадри ҳамхали санъаткорое бирасен ки мисол санъатшона дӯст медоранд ҳамун чизеро ки мекунанд ҳамунро дӯст медоранд ва ҳавая мехоҳанд ки дар дараҷаи оливу ва ба тамошобин чизе бирасонанд ани толика мақсад бизан саттау брадерни клуб ҳа биро рав хона пиёнем хали неда хулас акаҷон ҳамҷара дар гапи давом метем нашуд санъати хита дӯст доштан ира ман медонаму ту медонем бачаҳо шинос медонам ки чӣ хелен дар клипҳош пули калон расход мекунад фоидаша даже намебинаву мехоҳад ки хеле санъатша ҳисоб ки дӯст медора клипҳои беҳтарин мекунад ҳазор раҳмат меҳроҷ хай ҳамин хабар барнома бале зури баъд боя борига медорем ҳама каса чӣ мекунем тамошо мекунем ва ин клипа мегӯм ки не толика барои тамошо ҳаловат бурдан ва ягон ҳиссиёте дар худ бедор кардан хиёл мекунем баъди трек даже дар ҷавоное ки ба хизмат тайёранд ҳавоётам таъсир мекунад ки бехизмат ҳама тарафа зур када ҳамчун тарбиявиам ҳисобш ки намешавад мақсад кинои соображение совести бисёр дар ёдам омада кино соображение совести ҳамин кино дар пеш назар омада агора медидем сад беҳадаму дар монанд кадагиан вай уҷа даст пасад кадагия мисол солдатора иҷа мактубша хондеса хоб ҳазор раҳмати калон саломат бошед бо шумо буд акаи саид ва парвиз иқдоми нав аз сарпарасти мо дар ссилкаи комментария будаги дуро регистратсия ки регистратсияда скриншот карда дар ин номро рӯи ки мо дар тиби сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир